Парвардигор мегӯяд: эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, оё ман туро ятим наёфта будам? Оё ман туро ятим наёфта будам? Фаава, ва барои ту ҷойгоҳи маъвое омода кардем. Муфассирон мегӯянд, вақте ки ҳабиби Худо дар шиками Омина модаршон 6 моҳа буданд, падаршон Абдуллоҳ ибни Абдулмутталиб аз дунё гузаштанд. 6 моҳа буданд. 6 сола шуданд, модаршон Омина аз дунё гузашт. Омина ҳабиби Худора Худованд ятим мегӯяд. Ятим ёфтем туро дар асл 6 солагӣ, соате ки вақти дӯстдорӣ падару модар аст. Аз оғӯши гарми падару модар ҳабиби Худо дар синни 6 солагӣ маҳрум монданд. Фаава, Парвардигор мегӯяд, баъди ин оё мо барои ту ҷойгоҳе, мақоме, хонае муайян накардем? Ки ин он хона кадом хона буд? Хонаи Абдулмутталиб, бобош буд. Бобош Абдулмутталиб буд. Гирифт дар тарбияи худаш Расули Акрамро. 2 сол дар зери тарбияи бобош буд, ки бобошам гузашт. Ҳабиби Худо 8 сола аз падар, аз модар, аз гӯем ки оғӯши гарми бобо ҳам маҳрум монданд. Бобошам бисёр дӯстуш медошт. Баъд аз ин омад ҳазрат дар тарбияи амакаш Абу Толиб, падари ҳазрати Алӣ, қарор гирифт. Худованд ҳамина ба мо ёдрас дорад, ки мо Расули Акрама ятим ёфта будем. Ӯ даврони ятимиро асар гузаронидааст. Дар ҳамин сураи муборакаи Ваззуҳо боз Аллоҳ дар давомаш чӣ мегӯяд? Фаамма алтима фала тақҳар. Э ҳабиби Худо, мо тура ятим ёфтем, ятимҳоро эҳтиром кун. Ҳеҷ вақт болои ятимҳо дуғу пӯписа накунед, ятимҳоро малол накунед, бо қадри ятимҳо расед. Худованд мегӯяд, ҳикмат аз ятим ёфтани ту ин буд, ки аввалан ба қадри ятимҳо расӣ, дуюм ин буд, ки шахсоне пайдо нашаванд дар ояндаву гӯянд, ки Муҳаммад бойбача буд, Муҳаммад ин дине ки овардааст аз назди Парвардигор, ин дин аз назди Худош нест, балки худаш ба хотире ки пул дошт, мол дошт, ин китоба барои мардум пешниҳод кард. Аллоҳ мегӯяд, ҳикмат анамин буд, ки то ки имрӯз оҷиз оянд, касе гӯяд, ки аз пеши худаш кард, мо мегӯем, ки вай давлат надошт. Агар гӯям падараш кард, мегӯем, падараш бечора як одами фақир, ҳолате гузашт, ки Расули Акрам надида буд. Ин мӯъҷиза аст, ин қудрати Аллоҳ аст, ки мо тура ятим ёфта будем, ба ин хотир ки то ки душманҳои ислом замоне нашавад гӯяд, ки ин дин дини аз пеш сохта, дини одам сохтагӣ аст. Лекин ҳикмати аввалаш анамин буд, ки ту ятимҳоро эҳтиром кун, болои ятимҳо дуғу пӯписа накун. Ҳабиби Худо мегӯяд: хайру байтин фи лмуслимин байтун фиҳи ятимун юҳсану илайҳ. Беҳтарини хона, ҳабиби Худо гуфт, ана ҳамун хонае ҳаст, ки дар ӯ ятимбача зиндагӣ мекунад ва вай мисли фарзандҳош ҳуқуқ дорад, эҳтиром дорад. Дар хонаҳои бисёре аз шумо ятимҳо вуҷуд дорад, аз падару модар маҳрум шуданд, чӣ аз авлодтон бошад, чӣ аз ягон гӯем ки ятимхона гирифта тарбият дорем. Ҳабиби Худо гуфт, хонаҳои шумо беҳтарини хона ҳаст, бобарактарину бофайзтарини хона хонае ҳаст, ки дар ӯ хона ятим вуҷуд дорад, лекин мисли бачаву духтарҳош қадру қимат дорад, эҳтиромаш мекунад. Ва шарру байтин фи лмуслимин байтун фиҳи ятимун юсаъу илайҳ. Ҳабиби Худо гуфт, бадтарини хона ҳамун хонае ҳаст, ки дар ӯ хона ятим вуҷуд дорад, лекин ҳамеша азоб дорад, ҳамеша вай мавриди итоб, мавриди машаққат қарор дорад. Бачаҳош дар роҳатанд, ин ятим бача азоб мекашад, ба хотире ки вай гӯем ки ҳеҷ поя надорад, ба хотире ки вай ягон гӯем калонтаре надорад. و یکی عذاب میدهند. حبیب خدا گفت این خانه تو بدترین خانه ها هست. چوبینی یتیمی سرفکنده پیش، مده بوسه بر روی فرزند خیش. الا تا نگیرید که عرش عظیم، بلرزد همه چون بگیرید یتیم. شاعر میگوید چوبینی یتیمی سرفکنده پیش، یک شخصی را میبینی که بیچاره پدر میخواست، مادر میخواست، لیکن با قضای اللهی اون مادر پدر خدا گرفت. مده بوسه بر روی فرزند خیش. بچه تا در پیش او نوازش نکن، بچه تا در چهره و رخساره های او بوسه نده که دل او درمند میشود و هم یاد پدر و مادر میکند. الا تا نگیرید که عرش عظیم، بلرزد همه چون بگیرید یتیم. وقتی یتیم گریه میکند عرش پروردگار لرزش میکند، عرش میجنبد، خداوند ناراحت میشود، حبیبش ناراحت میشود. وقتی یتیم ما مورد عذاب، مورد گویه مشقت قرار میدهیم. حبیب خدا از این خاطر گفتند اللهم انی احرج حق الضعیفین الیتیم والمرأة. خدایا من در پیشگاه تو دعوا دارم، من در پیشگاه تو گناهگار میشمارم. آن کسانی که حق زنها را پایمال میکنند، زنها را عذاب میدهند، زنها را دشنام میدهند، زنها را مورد عتاب و مورد طلاق قرار میدهند. دویم شخصانی که حق یتیم را میخورند، مال یتیم میخورند. من در پیشگاه تو پروردگار فردای قیامت از بالای اینا دعوا دارم، من اینا را گناهگار میشمارم. عیب است، شرم است وقتی ما مال یتیم میخوریم. واللهی که قرآن به ما حکایت میکند ان الذين یأکلون اموال الیتما ظلما انما یأکلون من بطونهم نارا و سیصلون سعیرا. خداوند میگوید ای کسانی که حق یتیم میخورید، مال یتیم میخورید، یقین دانید که در شکم شما مال یتیم نیست، بلکه در شکم شما آتش دوزخ است. و سیصلون سعیرا. زود است که به این مناسبت بدود، به این مالخوری از جانب یتیم تو را ما در دوزخ من جای بکنیم. آیا ما یتیم نمیخوریم ما و شما؟ آیا امروز همون مردی که از دنیا گذشته است، چند صغیر در خانه مانده است، گاوش میبره میکشه، مال یتیم نیست؟ همون مال یتیم نیست؟ اگر همون من گفتم که اگر به پیش از ترکه اگر همون را مردم خورد قطعیا حرام است. واللهی الله میگوید. از این خاطر ماها به یتیم ها چی باشیم؟ اتحب ان یلین قلبک و تدرک حاجتک. حبیب خدا میگوید دوست میداری اینکه دلت نرم شود، میخوای که دل تو ترسان از خدا شود، میخوای که در همه کارت خدا برار دهد، کشایش نکن، برای کشایش کارم هیچ حرکت نکن. میخوای که کارت کشایش یابد، میخوای که تمام تجارتت دائم سودات گرم باشد، میخوای که در دلت همیشه ترس خدا باشد. راهش حبیب خدا فهمانید. اتحب ان یلین قلبک و تدرک حاجتک. ارحم الیتیم وامسح رأسه واطعمه من طعامک یلین قلبک و تدرک حاجتک. حبیب خدا گفت برای دل تو ملایم شدن، برای در کارهای تو کشایش پیدا شدن، راش این است. چی بوده است؟ ارحم الیتیم، یتیم ها در رحم کن، رحم یتیم ها را بخور، وامسح رأسه، سرشان محس کن، سرهای اونها را دستمال کن، واطعمه من طعامک، از طعامت به اونها چکار کن؟ طعام ده، طعام اونها را نخور. امروز دولتدارای ما بعضیاش باور کن مال یتیم میخورن. شما میتوانید مثل رهبر دولت یتیم خانه در دره ورزاب ساخته است، از خانه بای بچه ها در خانه خشورشان کرده است. آیا در این ثواب نمیگیرد؟ و تو پول داری برای یتیم ها پول تصرف کن، یتیم خانه تیار کن. مرحمت من تو را گویم خوش به حالت که تو آدم دولتدار هستی. خدا دولتی تو را زیاد کند وقتی تو رحم مسکین میکنی. حبیب خدا میگوید الساعی علی الارملة والمسکین کالمجاهد فی سبیل الله. کسی اگر مالش برای مسکین، برای یتیم، برای فقیرها اگر صرف میکند، Ҳамчунон аст ки